салому алайкум дӯстон, инами италиянкоро ҳамаша якҷоя кардагӣ. Ини қаламфотаки зарҳалдор чорта ранг дорад дӯстон, тамошо кунед бо диққат. Чорта ранг дорад. Либосшон 200 сомони нархи оптоишон тамошо кунед. Иш чорта ранг дорад. Зарҳали дигаришам чорта ранг дорад дӯстон. Кас заказ кардани WhatsApp донависен, дар таги описания видео номери WhatsApp мемонам дӯстон. Сафед сабз бо дигари тангиш 5 ранг дорад дӯстон. Касе ки бо паплёни туркӣ, ипек, бақ ягон материали дига заказ кардан лента ма тамошо кунед. Ҳамаи намудаш ҳаста. Ёки WhatsApp донависен, суратошонам роитон мекунам. Ҳамаш бори наваи борора ҳамин рӯз қабул кардагим. Доставка ба ҳамаи ҷора дорем. душанбе берун Россиярам доставка дорем. Каси заказ кардани WhatsApp донависен, доставка роӣ мекунем. Ба ҳамаи шаҳрҳо роӣ мекунем. Ба ҳамаи давлатҳои Европа, Азия, любой шаҳр роӣ мекунем. Каси заказ кардани WhatsApp донависа.